Ман ҳамин хонадона ба ин рӯзи хурсандӣ, ба ин рӯзи муборак, ба ин рӯзи саид аз номи худам, аз номи мардуми ин маҳалла, аз номи мардуми деҳаи Тоҷикобод, хонадони додарак ма Фирӯзҷона шодбошиҳо мегӯм, муборакбодиҳо мегӯм. Худованд ҳамин рӯза ба ҳамин даргаҳ муборак бига, хуша пиршон кунам, пири ба давлатшон кунам, я амр якҷо бошанд, хушбахт бошанд. Фирӯзҷон, парвардигоро шамоли шодӣ ҳамин хонадони шумо ба ҳамаи маҳалла бирасад. Ҳар рӯз дар ин маҳалла тӯи хурсандӣ бошад. Аввала тӯи муборак бошад. Акаи тӯйдор давлат ба сарат, баъди тӯят баранда дарди сарат. Аз номи кулли санъаткоро, аз номи додаракам Файзалиҷон, аз номи акам Маҳмадалиҷон Умаров, аз номи Хуршедҷон, аз номи Исломҷон, аз номи шогирди Ало Алоев Маҳдинҷон шуморо муборакбодиҳо мегӯем. Аз бас ки устоди калон Муҳаммадалӣ Умаров нест, лекин мо кӯшиш мекунем ки хизмати ҳамон каса ба ҷо биёрем, ҳаминҷа хизмат кунем. Тӯйтон муборак бошад, сурудҳои мо бари шумо.